салом ва дуруди гарми бе поёни хидбаҳри шумо дӯстони азиз. дӯстон, имрӯз 15 май соли 2025 навор кардем баҳри шумо. хулас ҳамаш айрӯи камети шумо. хонаҳо ва квартираҳо аз душанбе, аз ноҳияи ҳамадонӣ ва аз шаҳри кӯлоб, аз ҳар нуқтаҳо ҳаст ки баҳри шумо ман имрӯз пешкаш мекунам бардуро ба ҳазр бошен тамошо кунед. касоне ки хоҳишмандам дар ҳамин канали мо нав омадааст, як донаи лайкча ва ҳатман дар канал подписатсия кардан фаромӯш накунед дӯстон. шумо ҳечи намеравад. дӯстон, шумо агар ки хонадорон ёки мошин ёки замин ёки ягон молу маҳсулот техника бошад, агар метавонед дар рақамҳои мо муроҷиат кунед бардуро барои савдо кардан, яъне ки барои фурӯхтан. барои ҳамкорӣ ҳам метавонед занг бизанед дӯстон. мегзарем ба элюни якуми имрӯзамон. элюни якумон чие бардуро? элюни якумон беҳтарин хона, ду хонага ва 54 метри квадратӣ дар Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ домои нав дая бардуро. ай домои нав додарҷон, баъзеош акаҷон, хулас як хонаи ҳолати састаянш хуб боша пешкаш монка ина марҳамат дар дуюм ошона, ду ҳуҷра, 54 метри квадратӣ, 300 000 сомонӣ. боз муомила карда мешава бардуро. боз муомила дора. рақамҳои WhatsApp дастӣ якам марҳамат мондагиам 935 52 77 22 дастӣ ва 007 боз 07 49 72 анайда боша WhatsApp. масъалаи мағозаву мактаб, боғчаву аптекаву бозорчаву исоси ҳамаш хулас ё мушкилӣ намешавад. оби свети доимӣ. марҳамат ки мардуро 300 000 гуфтисакамон 54 метри квадратӣ. занг занем фақат харидори ҳақиқӣ. дер накунед. срочно фурӯше. ба дем эълон мегзарем. як тайгар хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон. деҳаи Кошкара мегавардоро. деҳаи Кошкара иборат аз 5 ҳуҷра ва 14 сотиқи дигар замин дорад. шумо фикр кунед бардоро 14 сотиқи замин. хуб, иҷода 100% агародкорӣ ка ҳамеша бардоро. касе ки агар бигад деҳқонӣ канам ёки чорвои калони шохдор, молпарварӣ, гов гӯсфанд, хулас дар ҳамин ҷо беҳад ҷош мувофиқ ва қуллае бардоро. аммо нархи хона 570 000 сомонӣ. ҳавличаша десе бардоро. сиашка кардагӣ. боз чӣ дорад? ангур ҳам дора бардоро. яда тайга дарахтҳои мевадиҳандам ҳаст. хулас иборат аз 5 ҳуҷра. навор аз сабабе ки беҳад дароз буд бардоро камтарак давондемаш. шумо дар ҳамин рақамҳои акамон занг бизанед хубтараш агар харидор бошен. рақамҳои 904 41 93 93 ва 900 ба +7 995 740 71 анайда бошад бардоро WhatsApp астай. масҷид, мактаб, мағоза ё хулас мушкилӣ намешавад. об ва барқи доимӣ. айни ҳол хулас фақат харидори ҳаққӣ занг бизана. мегӯяд рафта як аз наздик бибинед. ҳолати хонаро бардоро худтон бинед чӣ хелай састаяниша баҳо буден. намехоҳед ҳолат, намехоҳед састаяни бардоро бинед дӯстон. дар кадом нуқтае набошад, дар кадом нуқтаи ҷумҳурии худмон набошад, агар ки мисли ҳамин инсонҳо хонаро бояд бифурӯши нияти фурӯхтан карда бошад, агар бародар дар аввали навор номеро мондагиай галочка стрелка астай, намо рақамҳои худи маҳай бардоро. баъзе инсонҳо мада занг мезананд, меягад ки акамо хонара чӣ хеле кардӣ. бардоро дар ҳар як 10 сония ёки 30 сония мондани ҳамин навор рақамҳои соҳибхонаро худам мондагиам бардоро ҳама вақта худшонда занг бизанед барои харидорӣ кардани хонаи ҳамон инсон. дар аввали навор ин рақамҳои худмай барои рекламаи бардоро. хулас чор тараф маҳкам дарозиша зайгай бо муомила мешавад аз номи канали Авто ТВ. ба сеюм эълон мегзарем дӯстон. як тайга хонаи 233 000 монем ки 35 метри квадратӣ дар Душанбе бардор дар Зарафшон аст. хулас ана иборат аз як ҳуҷра 35 метри квадратӣ 233 000. рақамҳои Омобайл ва WhatsApp ва ҳамдасти ака 200 04 96 66 WhatsApp ва ҳамдасти ака марҳамат метавонед ки шумо занг бизанед. хона лекин техпаспорт дора. рӯпарӯи поликлиникаи 14-ам. ана худи хона боша бардоро алакай люкс ка аги худтон чихак десен ҳамин қадар ки номаш
цоколия, яъне ки подвальнии хона. ҳаммом шабинен ва ҳоҷатхонааш хулос беҳад нағз. Мушкилӣ нест. ба эълони чорум мегзарем дӯстон. эълони чорумон чия? Боз як тайгаи хона дар Душанбе, ям дар Зарафшон аст, иборат аз як ҳуҷра ва инаш бошад 41 метри квадратӣ. хуб 250,000 цоколни этажа мегакамон. хона дар таҳхона. бардоро люксаи хона. просто якам номуш таҳхона. агар ки шумо бигӯен мақсад ин маблағ ва гум нашава, мисол ай соли дига хонахар боши, агар бародар метавонӣ ки ҳамин хонаро бигирӣ дар замистон да ҳамин нархш бифурӯшӣ, да ҳамин нархи худаш зуд савдо мешавад. барои гум накардани маблағи худтон мақсад акусаш ай худи шумо вобастагӣ бародаро ихтиёртон. хуб рақамҳои дастӣ ва WhatsApp якада марҳамат занг бизанед 118 17 00 70 ҳам WhatsApp ва ҳам дастӣ. харидори ҳаққӣ бошад марҳамат. ба эълони панҷум мегзарем дӯстон. коробка дар Зарнисор. ремонтиш коробка чихе ки айни ҳола худтон дидестен дӯстон, дар Душанбе аст, иборат аз 2 ҳуҷра дар 17 ошёна. ҳамаги гирем агар 44 метри квадратӣ бо нархи 240,000 сомонӣ. хуб аки бинем бардоро рақамҳои якамон WhatsApp ҳам дастӣ. ремонташ без ремонт чихе ки худтон дидестен монтажкатор кардагӣ бо таби худат гуфтем одамам вкус метавонӣ худат боқӣ мондаша таъмир кунӣ ва устови яхта барқарор кунӣ дами худи хона дига усаш вобаста яхта бардор. марҳамат коробка гуфтен пешниҳодтон кардем. аз мо пешниҳод кардан, аз шумо лайк ва ҳатман дар канал обуна шудан дӯстон. як рӯз не як рӯз ба хона нормали меё иншоалло. ба эълони шашум мегзарем дӯстон. дар габзиянам агар бардоро ягон гапи пасти биланд гуфта бошам саравола шумо узр. хуб квартираи фурӯшӣ дар Хуҷанд дар Чорухдаррон дӯстон, иборат аз 2 ҳуҷра дар якум ошона. квадратиштам гап нест ва нархиштам бардоро гап нест. 200,000 комнатага 58 метри квадратӣ. қариб ки 60 метри квадрат. хулос рақамо 815 29 11 WhatsApp яка ва ҳам дастӣ. ремонша дестен ҳолаша састаш бадест. об ва барқи дар ҳама ҷойни ҳол озиё барқ доимия бардоро. хулос ҳамин хел гап мара хит кардем. хай мағоза, аптека, мактаб, боғча ҳамаш ҳаста, ё мушкил нест. ба 7 миллион мегзарем дӯстон. ҳатман нашоти ҳуҷҷаташ ба як бор дига бипурсен. ана ки бардоро ишам мегум фикр ақидатона ҳатман дар комментария бинависен кани ҳамин меарза ё ки не бардоро. хуб квартираи фурӯшӣ дар Хуҷанд дар 8 микрорайон, иборат аз як ҳуҷра ва дар ошонаи 5 айни ҳола ҳамин хона худаш қарор дорад. ремонташ аллакай коробка худтон дидесен. обши 45 метри квадратӣ 186,000 сомонӣ. харидори ҳаққӣ марҳамат кен занг бизанен. хулос рақамон аст 38 43 00 23 ҳам WhatsApp ва ҳам дастӣ. хуб ремонташ буд нашидай коробкай ба 8 миллион мегзарем дӯстон. як тайга хонаи 3 комнатага ки дорои 8 сотиқи замин дар Кулобҷон аст. рӯи хотири комменти бардори Кулоби коммент мисиёй фикр накунед ки ман комментариш моро аҳамия наметам бардоро. ҳамаша мехонам. деҳаи ҷамоат деҳана деҳаи мирапоқ дӯстон, иборат аз 3 ҳуҷра ва 8 сотиқи замин 280,000. 3 комнатагара гуфта сакамон. дарвозаша зайги 4 тараф маҳкам. об ва барқи доимӣ озирашта. рақамон 177 86 55 86 ва +990. танҳо рақамҳои дастӣ аст бардоро. хона аз 3 ҳуҷра 8 сотиқи замин. участкаи алоҳида, баня, ҳезумхона, алохона ё аст, яъне боз муомила мешавад. ба эълони нуҳум мегзарем дӯстон. ана иша мегум бардоро шояд ки шумо бовар накунед, нахоҳад ки хел бошад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҳамадонӣ дар Москваст ки бардоро бисёр коммент карден. ака ягон хонаи арзонтар мақсад гап нест. шерунар меҳнатҳои ман барои шумо, автотоби ҳамавақт дар хизмати шумо. назди ЖБ-дай бардори Москваст ки будагӣ дар назди ЖБ иборат аз 5 ҳуҷра
боз агаручи ҳам дора ҳавича стяжка кардаги чотка мошини каручи шортара маҳкам 245,000 сум 245 сумш мега. фикр мекунем ки бардоро ҳамин нархи охирон шавад. хаяки худо бо шумода арзон куна. Рақамо 013 69 16 16 ҳам WhatsApp ва ҳам дастияка хардро яқи дер накунед занг бизанед. марҳамат. ба 10 миллион мезирем. бача ки ҷо рафти оли боз хона аз ноҳияи ҳамадонӣ мондагӣ охи. иборат аз 2 ҳуҷра ва 7 сотиқи дигар замин дӯстон дар ноҳияи ҳамадонӣ дар кӯчаи Истанбул меган. хулас ремонтш алакай ба худи шумо маълум. ака ремонтш бардоро коробка ҳам ҳисоб кунем. ҳисоби коробка неки дар нош сфед кардагӣ боз ба худаш кори майда мили чи дора, яъне ки майда чида кор дора бардоро 140,000 2 ҳуҷра 7 сотиқ замин. рақамо 919 33 39 15 WhatsApp яка ва ҳам дасти марҳамат кунед. дер накунед агар харидори ҳаққӣ бошед. ҳавира бояд ма бифурӯшош мега мақсад камтарак маблағ дар кор шуда камонда. хуб документош тех паспорт сертификаташ ҳаст. фикр мекунем ки ҳамин нархи охирон шай 140 сум. ба фикр мегарзонш намекунам. хаяки аз занг бизанем. ба илон 11 мегзарем шер бачо. квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи ҳамадонӣ ки иборат аз 4 ҳуҷра 4 комната, яъне дар якум ошёна 90 метри квадратӣ 90 метри квадратӣ бардоро ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона, хулас ҳамаёме ҳаст. чихе ки хитон дидестен. ака бардоро агар муомила кунен мор ай чашм мебурай мега. мақсади гапм чи ай 350 сумаш мега. яъне ки рақамо 880 00 0625 WhatsApp яка ва ҳам дасти дӯстон. дар кӯчаи Саъдӣ назди бозор боғчаи кӯдакона ҳама чизи чораш хати. хулас хона чизе ки дидестем ба тамоми чизи чораш мефурӯша. бардоро лайкора бизанед, дар канал ҳатман обуна шед. дӯстон расидем ба анҷоми барнома. хоҳишмандам видеоро лайк монед, ҳатман дар канал обуна шед. барои реклама кардан метавонед ки муроҷиат кунед. ба шумо ташаккур мегӯям то ҳамин дам бо мо будед. яъне навари маро тамошо карда аз шумо миннатдор. то наварҳои оянда худованд ёр мададгортон бошад. паноҳтон ба худо шер бачаҳо.